ассалому алайкум бинандагони канали мо хуш омадед. Дар зиндагӣ баъзе нафароне ҳастанд, ки бо рафтору кирдори худ аз дигарон фарқ карда меистанд. Мо солҳои донишҷӯӣ дар кӯчаҳои пойтахт як нафар мардеро медидем, дар акс шумо дида истодаед, ки мисли мисли филмҳо, яъне қаҳрамони филмҳо дар кӯчаҳо мегашт, вале зарараш ба касе намерасид, ҳатто талбандагӣ ҳам намекард. Чуноне ки мо аниқ кардем, раҳмати ин кас бобои Ҷамил аз ноҳияи Ваҳдат, деҳаи Кабиробод будааст. Дар назди чойхонаи роҳат бисёртар он ҷо рафта менишаст ва аз одамон савол мекард: хатокорӣ чист, ҷафокорӣ чист, ва худаш низ ҷавоб медод. Дар дасташ радиочаи дастӣ буд. Давраи донишҷӯӣ мо ӯро медидем, либосҳои дарвешона дошт, лекин бисёр ҳам инсони безарар ба ягон кас кор надошт. дӯстони азиз, ҳастанд чунин нафароне, ки хеле аҷоиб ба назар мерасанд. ин мӯйсафедро бобои дарвеш мегуфтанд, ки ӯ шабона дар масҷидҳо хоб мерафт ва ҷойи зисти доимӣ надошт. Дар гузашта ӯ шахси ниҳоят саводнок, ҳунарманд буда дар ҷанги бузурги ватанӣ, ҷанги Гермон иштирок кардааст. Бахусус дар корхонаи обуанбори шаҳри Душанбе, сохтмони ГЭС Норак ва дигар соҳаҳои давлат ба ҳайси муҳандис ва коргар фаъолият намудааст.